Марамат бародарон, навори тоза аз мошинбозори Душанбе. Хеле ки ман барои шумо ваъда додам, дар рӯз дута видео мепартоем. Ҳамаи ай дастгириҳои шумо вобастагӣ дорад, бародарҷонон. Наворро дастгирӣ мекунем, лайкҳоро бигзорен. Касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд, ҳатман обуна шавед, видеоро поделиться кунен. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастам. Саломат бошем, бародаро. Бо Алиф соҳиби мошини нав шавед. Пулашро бошад то 5 сол ба ҳузур пардохт намоед. Солона ҳамагӣ 16% бо доллар. Муфассал дар сайти авто.alif.tj ё ба рақами 900 занг занед. Ассалому алайкум, бародарҷоно. Як бародармон мақсад техпаспорти мошинаш али шидагиай. Вақте ҳам гайё мегиранаш, али шидагиай. Рости гап наёфтаиш. Ай бародар дигар каса додан, айра мақсад ай дига одама ира додаянд. Техпаспорт ки оз ира додагиай, ҳамин замоно суро басировичай. Бародарҷон, агар ҳам навора дидаста бошӣ, номрои ма якара мемонам. Биё мақсад техпаспорти якара бити, айхта бигӣ. Номерои мошинаш 52 44 HA01 ай. Ай бародари мо бошад чанд айта? 94 23 DO03. Ку? 94 23 DO03 ай. Номи фамилияи техпаспорти Алиев Тағаймурод Абдураҳмонович ай, бародаро. Хай касе агар бишиноса, мақсад техпаспорто али шидагиянд. 100 сум мегам, мақсад метимаш. На нива, бародаро. 2007 гуфтиян ка? 2013 объёмаш 1,7, 2013 объёмаш 1,7. Додари Галенваген. Як тамошо кунед. Тонировкаш чанд хай дига ка? На 4 моҳши тонировкаша? Оли тонировкаш мула дошта, ина 4 та диска. Аммо он қати ам қирғизо задеста. Хеле гавз. 16. Тамоми чиз дорам, мега самбуфер ҳама ҷиҳата молодёжин кадагӣ. Тамошо кунед. Э, намеояд ака. Ба ҳазур бишӣ. Потолок шамсоза, коробкаш механик. Сидельнион чия? Сидельнион Lexus адабдай бо ина якайда. Охай хушки канаш кинем бозур. Ина саму фереш сасан зури бад не ҳамаш чхол кадагиай. Хеле дестен. Полни багажш тозак. Чанд та гуфте сирака? 80 та. 80 та. Бо муомила мешава охия? Номро та бигӯ. 958 958 11 52. Фақат сум варианти алиш? Вариантҳоро мебинед. WhatsApp дорем номрода? Яка WhatsApp ҳам дошта ҳамин номрода. Касе вариант дора, марамат пешниҳод кунад. Арзун ҳам намешава. Мошине ки айн ҳол десем, метавонед таърихи Алиф кредит харидорӣ намоем, бародарон. Нахоҳишманду марамат. Нива. Ина Land Cruiser, бародаро, 2013, объёмаш 4.6 цилиндра ҳай. Ина як тамошо мекунем. 4 та баллони нав, краскаш нав. Ҳичи вакара пирсин. Мя мошинчаша. Тонировкаш ёш солона ака? 4-5 моҳи дига тонировка дошта. Кожный салон. Не як пешоша мебинем. Хоб, 4 та электропакет, коробкаш автомат, ай монитори калон дора, старт стоп, сасенизу. Чанд та гуфте сайра? 320,000. 320,000. Бо муомила мешава мега? 937 70 38 13. 901 бо 70 38 13. Намарамат занг бизанед када хатиш муомила кунед. Мошине ки айн ҳол лесен метонен таърихи алиф кредит харидорӣ намоем бародаро. 014 бародаро 2008 сол объёмаш 1.5 2008 1.5 буда. Ина як тамошо мекунем. 4 диска краскаш зур. Тонировкаш аз солона гуфтем. Мошин нава Россия омада ҳамаша солона кадиян. Тамошо кунем. Яхи ушуй намеша. Гӯш кад. Номрош хати, агар савдо туғри бигирам меган номрошам қатиша. Дарои ақибаш ручной. Солона тонировка дора ҳуй кира. Пешош электропакет, коробкаш механикай, потолокш зур. Дошта. Чортай дига ақибда колонка дошта ина. Самбуфер ҳама чӣ дора, молодёжник кадаги. Чанд та гуфта сира? 33 бо муомила меша. Карасе рафта савда мега 33 мегум бо муомила мешава. Номро табуга ка? 93 844 93 844 46 46 86. Ина марамат занг зана када. Қатиш муомила кунем, мошине ки айн ҳол десен. Метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед. Ина Мерседес сечка бародаро 2000 солаш, объёмаш 2. Як тамошо мекунем. Тонировкаш чанд қайд гирифтӣ? 10 моҳ дига тонировка дора. Салонаш. Бошам як бинен. Дарои ақибаш ручной. Чай пара тамила дай кор. Дарои пешаш электропакетай, коробкаш механикай. Сасяни зур. 80,000 мега. Бо муомила мешава. Аз номрошам мегум. 987 05 06 22. Ина марамат занг зана када. Чӣ муомила кунед? Мошине ки айн ҳол лесен метавонед тариқи алиф кредит харидорӣ намоед бародаро. Лада бародор 2004 солай. Объёмаш 1.8. Дополнительный диффузор задагианша. Ақибишдам зада будиян. Пешда кадагиан ку. Нам нишон додум, не ақиб бошай. Чехол, чехолои нав. Коробкаш механик, чорта электропакет, потолок соз. Чанд та гуфтесенда? Сита, сита бо муомила меша. Номрош не, номрои телефон 553 16 56 56. Салом, дӯстон! Барои хариди мошин маблағ намерасад? Мошини дӯстдоштаатонро бо Алиф ҳозир бихареду пулашро бошад дар давоми 5 сол пардохт намоед. Солона ҳамагӣ бо доллар 16%, бо сомонӣ 32%. Пешпардохт бошад 30% аз нархи мошин аст. Барои хариди мошин шиноснома бо ҷои истиқомат, РМА, яъне рақами мушаххаси андозсупоранда, ва ҳуҷҷати даромади 3 моҳи охир лозим аст. Агар соҳибкор бошед, патент ё шаҳодатнома бо расиди андоз барои 3 моҳи охир пешниҳод намоед. Муфассал дар сайти авто.алиф.тж ё ба рақами 900 занг занед.